салому алайкум бародари азиз. марамад шеърҳо дар васфи модар аз рӯи дархости бародари азизи ман исмоилҷон камолов, ки дар шабакаи ютуб канал дорад, яъне блогер аст, Best the Best TG. аз рӯи дархосташ ман шеър дар бораи модар тайёр кардам. гӯш кунед ва ҳатман баҳогузорӣ намоед. бародари азиз исмоилҷон камолов, ки аз синни хурдсолагӣ аз модар зиндаҷудогӣ мекашад, барои ин бародари азизам ман шеърҳо дар васфи модар тайёр кардам. марамад ҳама каса гӯш кунед ва классро пахш кунед. аё модар, туро ёд кардам, дар данҳои чашм мепӯшам ва садои хандаҳоят ба гӯшам мерасад. вақте ки чашм мекушоям, ин садо хомӯш мегардад, зеро ин садо тасаввур аз хотиротам буд. туро ёд кардам модар, чӣ гуна суханҳое бароят бигӯям, ки то ту дар наздам ҳозир шавӣ ва туро оғӯш гирам, сарамро болои китфонат гузораму роҳат кунам. оҳ модар, чашмонам аз ёди ту ҳамеша намнок ҳастанд. чӣ қадар вазнин, чӣ қадар мушкил ин дурӣ аз ту. туро ёд кардам, биё модар, даст бар сарам бигузор. дили мисли мавҷҳои дарьё пурталотум гаштаамро ором намо. биё ки ман бо ту рози дил бигӯям. эй раҳмати худованд, ту бузургтарин шахси ҳаётӣ, зеро бо ин ҳама бузургӣ моро калон кардӣ. эй ҷаннати парвардигор дар рӯи замин, ту василаи хушбахтии ҳаёти ман, зеро ту маро бизодӣ. баҳри ман шабҳо сари гавҳорам нишаста бехобӣ кашидӣ. ту ҷӯйбори ширатро аз ман дариғ надоштӣ. туро ёд кардам модар, ту мисли гул ҳастӣ модар, ки аз бӯи хушат ҷаҳон бартар аст модар. аё модар, аё модар, туро ёд кардам. аз ин дурӣ дилам шикаста аст, мисли намози мусофир. бародарони азиз, ҳеҷ вақт байби зан модарҷонатонро озор натед. зи дасти зан масӯзон хоҳаратро. ба ҳар ҷое равӣ пайдо шавад зан. равад модар, равад модар, наёбӣ модаратро. марезон оби чашми модари худ. ба зери по макун тоҷи сари худ.